ширкати дорвории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи россия ва берун аз россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристи ҷ муроҷиат кун, скидкат мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристи ҷ. видеои имрӯзаи мо дар бораи нарху навои чиптаи ширкати ҳавопаймоӣ уральский авиалиния аз ҳудуди тоҷикистон ба федератсияи россия барои интиқол додани шаҳрвандое ки шаҳрвандии россияро доранд ё шахсиятҳое ки асоси ворид шидан ба россияро доранд. дар бораи нарх навои чиптаҳош ҳозир мо гап мезанем. пеш аз шурӯъ кардани барномаи асосӣ ба шумо хотиррасон мекунам ки агар бихоҳед соҳиби 10 сомонӣ бишен, рақамҳои телеграмда муроҷиат кунед, соҳиби 10 сомонӣ мешен. рақамҳо дар комментария закрипид кардагӣ. ва акнун мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. ширкати ҳавопаймоӣ уральский авиалиния ба гуфтаи намояндагони ширкати уральский авиалиния муқаррар карданд ки нарху навои чипта дар ҳолати харидорӣ кардани чиптаҳо аз ҳудуди тоҷикистон ба россия 7000 сомониро дар бар мегирад. яъне ки ҳар нафаре ки аз шаҳри хуҷанд, аз шаҳри кӯлоб ё аз шаҳри душанбе бо ана ҳамин ширкат ба федератсияи россия парвоз карданӣ мешава, нарху навои чипта 7000 сомона дар бар мегирад. вале боз дар иҷа қайд кардагиянд ки вобаста ба масири парвоз ин нарху наво шояд ки арзон шавад. мисол дар рафтҳои парвоз зиёд шидан бигира, рейсҳо зиёд шидан бигира, чӣ хеле ки мо дар видеои пештара фаҳмондем ки ҳар ҳафта дар ҳамин хели рӯзҳо парвозҳо муқаррар шидагиянд. агар ки ҳамин рейсҳо зиёд шидан бигиранд, дар иҷа қайд кардагиянд ки шояд мақсад ки нархи чипта арзонтар шавад. ва ин нарх навора бародарони азиз ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар кардагӣ нестай ба гуфтаи намояндагони ширкати уральский авиалиния, яъне ки ана ҳамин ширкати урал худаш ин нарха муқаррар кардагиай ба сумми тоҷикӣ 7000 сомона дар бар мегирад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. мс навистай: салом, нашод декабр ягон майда хабар нест, декабр да гӯяйнохӣ. нашод декабр ягон хабар нестай, мутаассифона дар ҳолати хабар шед, мо ба шумо хабара пешкаш мегардонем. абдумано навистай: ассалому алайкум бародари азиз, духтари ноболиға закс карда гирифта мешавад, мутобиқи қонун иҷозат ҳастай ки ноболиға ба занӣ бигирӣ? дар ҳамин бора камтар маълумот медодӣ бародар, чандин бора навистаистам. дар ҳолате ки шумо ноболиға ба занӣ гирифтаниен, дар ин ҳолат шуморо боис меояд ки бирем ба суди ҳамун ноҳиятон муроҷиат кунед. яъне ки вобаста аз шароити вазнин бидани духтар ҳолатҳое ҳастанд ки қонунгузорӣ иҷозат додагиаст. мисол мегирем ҳамун шахсиятеро ки шумо ба занӣ мегирен, агар вазъи шароити вайҳо мушкил боша ва вазнин боша ва худи духтар агар розӣ боша, падару модари духтар розӣ бошанд ва дар ин ҳолат шумо ба суди ноҳиятон муроҷиат мекунед, бо тариқи қарори суд ба шумо иҷозат метиҳанд ки дар ҳолати ноболиғ будан, яъне ки дар ҳолате ки 18 соларам шидагӣ нестай, ба шумо ки иҷозат додан метонен ки туи арӯсиву домодӣ барпо кунен, яъне ки ба занӣ бигирен ҳамун шахсията. сунат воҳидов нависай: салом алайкум ака, москва душанбе билет чанд сомон буда? москва душанбе билет 5500 сомона дар бар мегирад. димка нависай: ассалому алайкум ака, аз тоҷикистон москва через беларусия мешава ё ин ки не? ҷавоб тен ака. ма дар видеои пештара гуфтам ки ба воситаи шаҳрҳои сеюм ма ягон каса ягон чиз сабед дода наметавонам, чунки дар иҷа боз ҳастай ана ҳамин имконияте ки мумкин бар бигардонанд, ворид шидан намонанд, аз граница бар бигардонанд. ба ҳамин хотир ма ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. агар қонунӣ ба назар бигирем, мумкин нестай. фарҳод нависай: ассалому алайкум ака, агар ма қатъи арӯсам ҷанг бишам, арӯи ма ӯ худша бикша, мутобиқи қонун ягон ҷавобгарӣ дора? ҳамира сода карда мефаҳмондӣ, чунки хеле гапи чап ҳозиро бисёрай. мисол мегирем, агар
мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳолате ки на танҳо арӯста бо тавассути ҳамёни мобилии Салампей шумо метавонед ба Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. Барои ин Салампейро аз Play Market ё App Store ба телефонатон насб кунед ва тугмачаи переводро зер карда давлати лозимаро интихоб мекунеду ҳаҷми пулро нишон медиҳед. Салампей ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. Баъдан ному насаб ва корти қабулкунандаро пур мекунеду дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумотҳои шиноснома ва суроғаи истиқомататонро дар Россия ҷойгир мекунед ва ин як бор пур карда мешавад. Агар ҳамаи маълумотҳои пур кардаатон дуруст бошад, пас метавонед саҳифаи дигар гузареду маълумотҳои корти бонкиатонро дохил кунеду пулро бефоиз ба корт ё номи лозима интиқол диҳед. Маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампей нигоҳ дошта мешаванд ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим намешавад. Салампей аввалин ҳамёни мобилии ҳалол барои интиқол додани пул мебошад ки фоиз намегираду шумо низ гунаҳгор намешавед. Барои скачат кардани приложения аз ссилкаи зери видео истифода баред. Ты ҳар касеро ки маҷбур мекунӣ ва ӯ аз маҷбур кардани ты даст ба худкушӣ мезана, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 109 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавӣ. Яъне ки дар иҷа ҳамин гапи гуфтагии худам дохил мешава. Агар ты қатъи арӯси ҷанг бишавӣ ва ты ӯро таҳдид кунӣ ва маҷбурш кунӣ, ӯ аз рӯи анами таҳдиду маҷбуркуниҳои ты даст ба худкушӣ бизана, дар ин ҳолат албатта ки ин ҷиноят содир карда мешававу ҷиноят ҳисоб мехӯрад. Садои ғариб нависай аз Тоҷикистон кай мешава Москва рафта. Дар видеои пештара мо ҳамаша фаҳмондем. Фаромӯзам дар ҳамин мавзӯъ нависай ки аниқ мекарди кай Тоҷикистон рафта мешава. Бародари азиз, мо дар видеои пештара дар ҳамин мавзӯъ ҳамаша фаҳмондем. видеои пешинаи моро тамошо кунед. Ислом Тиҷаи нависай: салом алайкум бародар, ҷавоби тираҳора кай ҳуй мекунанд? Мегӯям баъди соли нав ҳуй мекунанд. Бародар ба пеш бошӣ, гапҳои хуб мезанӣ. Аз Красноярск намепарад ҷавоб теякай сорбон ба пеш. ҷадвали парвозҳоро мо видео кардагем, ҳамунҷаро тамошо кун. Агар ки Красноярск боша, значит парвоз ҳастай. Дар борае ки баъди соли нав роҳҳо кушода мешаванд ё ки не, ягон чи гуфта наметавонам, ягон чи аниқ нестай. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша дар комментария ё ки дар Instagram саволҳои худтона равон кунед ва агар бихоҳем соҳиби 10 сомонӣ бошен, рақамҳое ки дар описания ё ки дар комментария закрепит кардагия дар телеграмаш бинависен, соҳиби 10 сомон мешен. Дар канали Юрист Тиҷаи обуна шиданро фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.